дар ин масҷиди Миннеаполис меҳмонон аз динҳои гуногун бо ҷамоат ҳамроҳ шуда ифтор мекунанд ва намози шомро мехонанд. Молд Али, имом хатиби маркази исломии Абубакри Содиқ, ин моҳро рӯзҳои дарҳои боз меномад. ҳоло моҳи Рамазон аст, моҳи ҳидоят ва саховат. ин маросим як бахше аз талошҳои онҳо барои фароҳам овардани имкони ошноии мардум бо дини ислом аст. мо дар бораи баъзе тасаввуроти ғалате ки мардум дар расонаҳо мешунаванд ҳарф мезанем ва кӯшиш мекунем ки баъзе аз ин тасаввуроти нодурустро аз байн бурда ба мардум зебоии исломро нишон бидиҳем. дар байни меҳмонон Рик Ҷоргенсен, раҳбари мактаби миёна аз Редвуд Фолс воқеъ дар аёлати Миннесота ҳузур дошт. Ҷоргенсен ки писарашро ба ин чорабинӣ оварда буд, гуфт ӯ ба омӯхтани динҳои дигар таваҷҷӯҳи зиёд дорад. ман дар бораи амалҳои мушаххас, эътиқодҳо, рукнҳо ва чӣ гуна баргузор кардани ифтор саволҳои зиёд доштам. барои ман дарёфти маълумот оиди он чизе ки қаблан намедонистам ва пур кардани ин холигоҳ хеле ҷолиб буд. Робин Манти, мудири кулли эҷлофи ошхонаи Миннесота, мегӯяд ки муътақид аст табодули ғизо муассиртарин роҳи пайдо кардани забонҳои муштарак ва ҳамзистии афроди мазҳаби мухталиф мебошад. ман фикр мекунам тановули якҷояи хӯрок моро ба ҳамдигар наздик мекунад. ҳар қадар бештар бо ҳам нишаста хӯрок бихӯрем, дар бораи якдигар зиёдтар хоҳем донист. дар Миннеаполис мусулмонон зиёданд. моҳи Рамазон бо иди фитр, ҷашне ки яке аз муҳимтарин идҳои мусулмонони ҷаҳон аст, ба поён мерасад.